бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз дар шаҳри Норак марҳилаи ниҳоии мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллӣ баргузор гардид. Дар ин мусобиқа беҳтарин паҳлавонони мамлакат аз шаҳри Душанбе, вилоятҳои Суғду Хатлон, Бадахшон ва ноҳияҳои тобеи марказ аз рӯи 7 вазн байни ҳам рақобат намуданд. Шарҳи бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллӣ беҳтарин паҳлавонони мамлакат аз вилоятҳои Суғду Хатлон, Бадахшон, шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои тобеи марказ ба ҳам омада аз рӯи 8 вазн байни ҳам рақобат намуданд. Рақобатҳо дар майдони Найзираки шаҳри Норак дар ҳузури мухлисони зиёд пуршиддат сурат гирифтанд. Барандаи нишони тилло дар вазни 60 кг Қувватов Маҳамадризо гардид. Медали тиллои вазни 65 кг насиби Баҳодур Ҳалимов шуд. мақоми аввалро дар вазни 70 кг Абдулло Рӯзиев соҳиб гардид. Саид Мухтор Расулов нишони тиллои вазни 75 кг-ро ба номи худ муҳр зад. Дар вазни 80 кг Кароматулло Саидов бо мағлуб кардани рақибон ҷои аввалро ба худ ихтисос дод. Дар вазни 90 кг Тимур Маҳмадов ки дастаи Хатлонро намояндагӣ мекард, дар рақобати ниҳоӣ бар ҳарифи пурқуввати худ Саидҷамол Алимардонов дастболо гардид. Фирдавс Насимов дар вазни 100 кг бар кулли ҳарифонаш дастболо шуд. барандаи нишони тилло дар вазни ҷамъи 100 кг паҳлавони шинохтаи кишвар Темур Раҳимов гардид. Темур Раҳимов дар вазни мутлақ ҳам барои шоҳҷоизаи Наврӯз 2019 ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ихтисос дода шуд, мубориза бурд ва бар ҳамаи рақибони худ зафар ёфта шоҳҷоиза автомашинаи сабукравро моли худ сохт. من در وزن جمعی 100 کیلوگرم سزاوار جای اول گشتم و بعد از آن مسابقه وزن مطلق برگزار گردید. چقدر که شما میبینید صاحب شاه جایزه اتومبیل شدم. تشکر زیاد به اساسگزار صلح و وحدت پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان که محض با دستگیری و تشبث آنها این کل مسابقه برگزار می‌گردد. تشکر خود را به آن کس می‌رسانم. баҳри тамошои мусобиқаи мазкур аз тамоми гӯшаву канори мамлакат мухлисону ҳаводорони ин нави варзиши суннатӣ ҷамъ омада буданд. ёдовар мешавем ки мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз ҷониби Кумитаи корбоҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон роҳандозӣ гардид.